Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. Классный каналчик, смотри колокольчик. Салом алейкум ба ҳама бародарон. Имрӯз ман Фарид аз канали Штамбои ТВ Екатеринбург ҳамроҳи Аббос 1001 мера. Имрӯз мо ҳамроҳи Аббос аввалин влоге аст ки мо ба навор мегирем. Влоги мо номаш чи аст? Влоги мо кор барои тоҷикҳо дар Висоцкий, барои студентҳои тоҷик дар шаҳри Екатеринбург, дар Висоцкий шаҳри Екатеринбург. Ина Висоцкий раде, мо Висоцкий кати Аббос пишядин рафтем. Намедонам гуфтам ки ба онҷа равем. Ана фақат барои мо рости гап як подписчик смс роӣ кард ки дар Висоцкий моро кор даъват кардастанд. Мо студентем бародар. Мо гуфтем ки дар бораи кор гап зад, гуфт ки ин гапзанӣ ба телефон намешавад, бояд мо шуморо бифаҳмонем. Барои ҳамон мо рафтастем хати Аббос 1001 ки бифаҳмем ки имрӯз чӣ гап аст. Бурем бифаҳмем ки имрӯз чӣ гап аст дар ҳамон Висоцкий, ки ба телефон ягон маълумот наметиҳанд, ягон маълумот наметиҳанд ба телефону, лекин даъват мекунанд, пайрод мекунанд ки биеин кор кунем. Албатта ки аст тоҷикҳои худмон дар одноклассник, контакт, инстаграм, фейсбук менависанд. Дӯи менависанд ки бачаҳо корай, марҳамат, биеин кор кунем. Барои ҳамин мо рафтастем як 100-200 метри дига мондааст ба Висоцкийра. бо дар наздикиш ҳастем, бо ҳам суҳбат мешавем бародарон. Влоги мо аввалинаш шумо дастгирӣ кунем. Албатта ҳамроҳи Аббос 1001 дар ютуб канал дора. бо пешравиҳои нав нишон метиҳем. Влогҳои бисёр. Важно каждый день видео новое. Каждый день ҳамеша хай бачаҳо мо пастараста мекунем, кӯшиш мекунем ки барои шумо ягон навигарӣ, ягон хабари нав. Подписчики мо пешниҳод кард ки дар Висоцкий тоҷикҳо кор мекарданд. Ана кор мекарданд ва одаморо ба кор даъват мекарданд дар сайтҳои интернетӣ. Ба телефон гап намезаданд. Занг мезаданд, мегуфтанд ки ба онҷаро бием. Мо занг задем, номро шуморо доданд. Занг задем, гуфтанд ба онҷаро бием. Мо ҳамроҳи Аббос ба онҷа рафтем. Висоцкий. Агар ба шумо да боварӣ наяд ки дар Висоцкий тоҷикҳо кор мекунанд, ё ки шояд тоҷикҳо кор даъват мекунанд, шумо ҳамроҳи мо бошед, мо албатта нишон метиҳем. бародарони азиз, мо хеле наздик шудем ба назди Висоцкий. шумо мебинед ки мо ҳамсуҳбат мешавем ва пешкаши шумо мекунем ҳар он чизе ки дар ин ҷо мо маълумот мегирем. Кор дар Висоцкий. Кор барои тоҷикҳо дар Висоцкий. Як гурӯҳ тоҷикҳо дар Висоцкий кор мекунанд ва одаморо даъват мекунанд ки биен ҳамроҳи мо кор кунем. Ина бо ҳам донишҷӯҳора, студентора, донишҷӯра. Ана подписчикои мо ки донишҷӯ ҳастанд, аз ин хабар бародароне ки тамошо мекунанд, мо дар маълумот доданд ки дар Висоцкий моро кор даъват кардаистанд. ана бародар мо намедонем ки хеле кор боша. мо рафта ба навор гирем, пешкаши мо кунем ки мо бибинем. барои ҳамин мо имрӯз хати Макс Висоцкий омем. Макс Висоцкий омем ва ба навор мегирем ва пешкаши мо мекунем. шумо бо мо бошед. ин аст якум влоги мо дар шаҳри Екатеринбург, кор дар Висоцкий. ина Макс рафта истодааст. Висоцкий рафтам ана Висоцкий. Макс, як сурату бигиру. Дуста бардор. Висоцкий меояд.
با یکم شونا می‌داریم و می‌بینیم که چی گپ خبر میشه. ها؟ او پاسپورت ما رو نمی‌چه؟ میمونش خبیث که واسه شب همین. اوپا. اینجا کافه بده. اینا ماکس ماشین اوتا امروز ما همراه عباس 1001 یوتیوب با خوردیم در این جمعه توجکو را انتظاریم که یک گروه توجکو را انتظاریم که بیایم انا و ما را فهمونم که چکلی خورا بیا صورت بگیرم بیش در پیش ماشین بگیرم یا در پیش کافه ها؟ بین اینجا بگیریم سر بیا پیش کافه داره ما دیسی نگاه انا машина тамошо кунед дар дарини висотска садица автомобил запрещено мара як сурат бигир дар пеши ҳамин мошин макс мара сурат мегира ва мебинем ки дар инҷа сурати мо се бачаҳо чӣ ка меояд дар пеши ин ҳамин мошин бигир занг ҷошидӣ бародар телефон дорам худам мо занг мезанем ва мепурсемаш мо занг мезанем ва мепурсемаш бародар дар ҷӯӣ алло мо ҳам пеши ресепшн даем якум этаж даем қариб 10 минут пеш занг задем ки ҷураҷӯр мо раҳ дар ҷои аслан ка расидем тай лифтоския дига ул вақт омадастам ана дар ин ҷо лифтоска раснояй омадан осонай мекунем як гала лифт дора 8-10 лифт зиёд дора як қисмишда фақат анаи бародари мо камтарак дер кардастааст ҳеҷ гап не мо интизорем ва аниқша бояд мо фаҳмем ки дар ин ҷо чӣ гапай чӣ хели кор аст албатта чанд киё кор мекунанд чӣ боша что это такое на мастер-класс мы не мастеры там на мастер-класс встречаем азо бародарони азиз салом алейкум о парвиз меҳрӯз хеле ям курга ча ина бародарои тоҷик мо камкам ҳар ҷо бурем камкам видео мекунем барои ина бародармон чихе ки шумо дидем албатта против нестем барои сёнка ва ина бародармон ҳамин ҷо омад албатта бо мо вохӯрд мо мерем ҳозир мебинем чӣ гапай ба шумо мерасонем фақат видеои наи моро интизор шавед макс ягон буромо будӣ арӯз ҳамин ҷая ак что высоцкая кортон фурад ё мекиши кадомида ки маъқул шид як кор мекунад кадомида не хай камтарак киёзи пул надора ози ҳама пул дорад дистига макс олия мо кор мекунад пул мегирад дар ин висоцки калдорош фасон
این اوفیس همینجا هم شما یا نه قرضا ها در Moskva هست در با اوفسر در اوفسر شکلی توی نکنده جوان همه کامیگاه بود برادرو дайдуги дада мисол кор дайна мисол студенти ин мардак мисол бозор да бисёр гаштаги и сушков да кор мекард 2 сол ана мо ина да Висоцкий расидем бародаро ин бародар даъват мон кардааст дар донишгоҳи ҳами урфу мехонад номтон чи саидҷон ана номи ма парвез шумо мешиносем мара инаи аббос 1001 ана ин рӯзомем ҳоз мо иҷозат мегирем агар ба пуррагӣ шава ҳамаи ҳамин маълумоте ки дар бораи кор дар Висоцкий тоҷико пешкаши шумо мекунем дар инҷа дигар миллатҳо ҳастанд не ки ба рӯи тоҷико фақат вобастаи ҳамин бародара инҷа 3 нафаранд ана лидер доранд худия бу сардор астад барои ҳамин шумо бодиққат бошед албатта мо ба пуррагӣ ҳамаира ба навор мегирем ва пешкаши шумо мекунем агар иҷозат надиҳанд ҳеҷ гап не мо фақат худамон ба навор мегирем фақат овози ва ям мешнавем шумо ба пуррагӣ ҳар кадоми шуморо мо алоҳида нафаҳмонем ки дар инҷо чӣ хели кор аст агар маълумот пурра гирифта тонем барои шумо марҳамат омада дар инҷа метавонем Висоцкига кор кунем дар инҷо гуфти ҳамин ҳаббос ки дар ҳаётиш якум бор дарниш дрома бода ҳаво бениҳоят зура ҳеҷи ҷо ягон хавотириш нест бародаро мо даъват мекунем мо намя як сумшунамиро ки ягон коршо мекунем мо мием кори худона мефаҳмонем ҳаме варақ да пешкаш мекунем кор кадомшина маъқул шуд қатъи мо кор мекунам маъқул нашида майли мо намегӯем дига мо просто даъват мекунем кори худона ҳамчун пешкаш мекунем тамом ҷои хавотириш нест ба шумо гуфтаниам ки ягон ҷои тарсиш нест рости гап ҳами Висоцкий фаҳмидам ахтум камтар тарсидам қатъи аббос тарсидем бо бародар омад дидемаш ба барои чӣ бисёрш метарсам ки Висоцкий ҷои престижни зебо баландай тоҷико ҳайрон мешавам ки воҳ уҷо чӣ кор бошад намехе ҳеҷ нест ҳами ин наоборот як шанс аст барои бародарои ғариб ки стройка кор мекунанд ягон халтура кор мекунанд биан ҳами кресло прасо дашта ягон ҷои престижда кор кунанд ҳами як фахри падар модаран шавад орзуи начаре кресло даштани дошта бошед марҳамат омада қатъиян бародаро кор кунед инаи аббос ки орзу кааст ина омада натарсиди дар омаданда чихе та стройка да омӯхташ даги диам охам сушков да Ajde to što me se da? Ha? Akşam var. Ako hubo, bačuj se, bačuj. Korda me da reda na parharas rata me gire. O be şaşmadı. Ben canına gireyim. Ne ako bu. Toji girişe gerek olan. Ha? Sertanam be. Hayır, kadam buluyor. Bir bakıp hemen bağlar mı? Komire, xida nabaşı yani. Ha? Maxa. Reva mayor yapma. Ha bachas, akı pomira ne tojiko bugu. Tamam. Aa, şoku mekanım kamdan. Valla surat begi. Гирифтам, сета гирифтам дар чорта. Тоҷикистон ҳамон гап дорӣ? На марҳамат прямо гап. Ҳо, сурат гирифтем. Ҳамон гап надорӣ? Мардуми Бадахшон я салом намегӯй. Те, ай Бадахшон. Ҳо. Мона нест. Ин не охи, телефон ай Бадахшон ай. Дрон ями телефон одамай. Шумо кҷо мешин? Мо айдишанбе бародар. Не ҷамал я сурат бигир. Айдишанбе мешин. Бе неҷа сурат бигир. Аввал я сурат бигир. Ҳамин сурат мемонам. Ма дуа киран алфо шумо. Как мешавад? Беҷа, ша. Ҷаҷо бародар. Ин бародармон ай ҳамон калонай ки зеза чима медорай изначок. Хеле бай надора, а ягон. Нишона. Не, охи, фирма значок, фирма загира. Лек. Хай красиво, чё делать? Души як там. ача. Дама. Гирифтам, сета гирифтам ҷи. Гирифтам. Мо ай канали самбои тие ки чирим. Презентация гузаште. О, Чи проблема? маъқул шид, мехоҳем ки кор кунем дар инҷо. Бачаҳоро мегӯем ки биёрем кор кунад. Даро кор кунед. Кҷо кунед. Боз бекор. Напиши бекор. Даун стройка, халтура. Ака мақсад ман не, со бачаҳо ҳастам бекорда, ман камтар кор дорам, мисол ай шогирдо бисёртараш вай кунанд ки маълумот бигӣ ки мақсад ҳамҷа дистисин ҳамин тоҷико кор мекунанд ё намекунанд. Барои ҳам фаҳмам ки бифаҳмам.
Салом алейкум, Акрам. Салом алейкум. Как здорово? Отлично. Значки у тебя красивые. Спасибо. Турсулик меня зовут. Харгиз. Как? Харгиз. О, Второе, модернист, должен быть кормить непоганый. Потом модерн зарплата такой, когда закон нормально, на шефа. Ягон касухи. Дагига. Лели корка даже хуна дара мига пост. Намеша таком. Зарплата как Последний пол, метно, там корова, а мы хуями. Корова мешла, снова метром, дальше пару сот метров. Да? И я не знаю, что я делаю. Сус. И я на ман на метро себе покрываю. Парламент собственно магазин. Кормить не ама сумме. Ручата туда кормить не сяду парламент. Добро кришто. Буватка бо малат ки гуфтам ки Висоцкий дакор. Ана бисёр одам тарсидам да, хотир шидам. Серьезно. Ҳостан ки ака бирам ҳамун кора бин. Шахсан ҳамин мо омадем сисан барои кор ки дар ҳақиқат ҳамин тоҷикои мо дар ҷа кор мекунам. Мо хирсандем. Иса бо худ дар мардаки калон хай ё бачаҳо ёшан ёра бовар намекунам. Ё мо медонам мисол ин рӯза ҳастам пурган нестам гуфта бовар намекунам худ ки мардаки калон не мисол бо боварӣ расти. Бизнес да ман чеметон да инҷа фарқ нест май да Дар бизнес охир дар доверие одам дар кора то одамове ки зарплата кор мекунам барои чӣ оборам як сум гум кардам метарс. ман ҷо метарам мо ҷорадора гуфтем ки ҳама кор кунӣ $50 бул зарплата та $50 мегирам мерам хонара суд метарам бо кредит мегирам бо мерам ё банка мепуртовад мешина каро $50 мо наоборот мо як сума сум я бос просто представляете, хубая чай море. Риск не стать, самый главный риск. Традиционный бизнес автор кафе собственный шаг магазин уже такой капитал. Ну риск тогда да кора. Это сумма кормить не или банкрот не шаг. Уже гарант надо. И там со мной раскорма каком как не как кормить. На то акция Второй чин, когда момент, $1 кредит мегирам. $1 от $650. Потом также барои зиндаги худ пеш бурдам мерафтам. Банк як мо метавад $10 мегирад. Бо бурдам бор харид кардам, ҷо гирифтам, унҷо ҳама чӣ накунад, чӣ бо мек мо як Габайн мо секрет боша як до чанс мегирем. Примерно стар бабе. Хем як гуфт гапа ам вақти маги тоза. ман мисоли Примерно чанд хали чи? Ҳафта шуд. Бизнес нест Даже кафе растут, я пеш казан, кой часом зарабатывать, как и вот туда, наметно просто. Через потом метра, это суммирует, доход остается, прибыль метра. Зарплата, чтобы прибыль остается, да? Зарплата, что ты метра, я казан, это сиазор. Сиазор ҳар метра ход. Тамом ту метра, метра. Бизнес, бизнес, тамом метра, Сад фоида корту на. бизнес е калбата. Бени я дам сочно. Корана. Рамад дали информация барбаро. Пагана тол пагайда масо нигметни пагая одам чот самира душанбе да фексона то. Мали дода. Барои кор панай. اینا برادرو بلوگ ما قریب به آخر رسید. ما همراه عباس 1001 مکس تجه برآمدیم Висоцкий برآمدیم با شما گفتنیم برادرو که چگونه این کار بود، کار با کیو
гуфти гапо дахолат дорад киё метавонад дар инҷа кор кунад. Албатта ба шумо мо ба прагӣ мегӯем. Чӣ ба ҳозир бигем чӣ кор мекунам? Мерим пиёда фарқиш чӣ? Хайр рафтем та остановкара. Бародарони азиз, ҳар як одам метавонад дар инҷа кор кунад. Чӣ хеле ки мо ба шумо нишон медиҳем тоҷико дар инҷа на самом деле тоҷико кор мекунад. Биё мара як сурат бигам инҷа. Бародаро мо биромадем. Ана чӣ хеле ки гуфтем ба шумо ҳамроҳи Аббос шаҳри Екатеринбургда. Ана хуш омадем. Ман мехоҳам ки дар бораи ҳамин коре ки тоҷико дар Висоцкӣ мекунанд ба шумо камтар маълумот диҳам. Мо асосан 30% маълумот гирифтем. 30% маълумот гирифтем. Ана ҳамин 30% барои ба шумо пешниҳод мекунем. Дер мекунем. Фаҳмидем бародаро бо диққат бошем. Дар Висоцкӣ чӣ кор мекардем? Ана бародаронам мемонем дар видео тамошо кунем. Албатта ин видеои мо влоги як аст. Кор дар Висоцкӣ мемонем номша. Кор тоҷико дар Висоцкӣ. Бинем ки чӣ хел тоҷико дар инҷа актив шуда кор карда. Номерош ҳам мемонем. Бародаро кадоме ки саволи иловагӣ дорад, марҳамат. Бачаи тоҷикай, номаш Саидай, дар Висоцкӣ кор мекунад. Ана Висоцкӣ. Дар Урфу студентай мехонад, бо кор мекунад. Шумо метавонед ки омада дар ҳаминҷа шумо ҳам кор кунед. 3 соат аҷа кор мекунад, то соати 10-11 то соати 10 ра метавонед ки дар ин Висоцкӣ бишинед қатишон кор кунед. Ана кори шумо чи аст? Кори шумо дар ин ҷо ана бо ба пурагӣ ҳам видеое ки мемонем ҳам бачаҳо гап задан ба пурагӣ шуморо мефаҳмонанд. Ана мо чӣ фаҳмидем? Мо фаҳмидем ки дар ин ҷо 3 этап харид аст. 3 балл, чанд балл? 3, 7 ва 15 балл. Короче, барои омада дар инҷа кор кан, то худат наёй иштирок накунӣ, ҳеҷ чиза намефаҳмӣ. Номероша мемонам. Гуфти гапо ссилкаи сайти интернетиша дар описани мемонам. Марҳамат бародаро, албатта дуроин қати Саид ҳам суҳбат шед. Дар бораи кор пурра маълумот метиҳад шуморо. Мо қати макс 30% маълумот гирифтем. ҳар одаме ки мияд дар инҷа кор мекунад аввал 30% мефаҳмонадаш. Ана корро ки сар кардем баъд давомша ва ё ёрдам мекунем. Ман хеле хурсандам ки тоҷикон дар Висоцкӣ кор мекунанд. Ту чӣ? Ту хурсандӣ? Худат биё кор карданӣ? маъқул шид? на бародаро ба ҳама маъқул шидай. Шояд ки ба шумо маъқул шавад. То он даме ки агар шумо маълумоти пурра нагирем, ҳеҷ чиза намефаҳмем. Барои ҳамин ба Саидҷон занг занем, маълумоти пурра гирем. Бародарои азиз, ин буд влоги мо, влоги аввалини мо қати Аббос 1001 Макс ТЖ Екатеринбург. Як падари бухар. Чӣ мекунӣ? Смартфон падаро. Дагҷо? Укуши фонарик. Матифа реклама кунем бо. Ина Висоцкӣ бародаро. Чӣ хел мо гуфтем, суҳбати мо ба охир расид. Мо дар шаҳри Екатеринбург, мардуми тоҷик дар наи Висоцкӣ дар боло шиштагиан. Ай боло моро нигоҳ дорам ба хандидестан, шашум этаж ягала тоҷик будааст. Вале мо кам дидем тоҷикора. Бисёр да. Бародарони азиз, шумо канали Самбои ТВ Екатеринбургро тамошо мекунед ки имрӯз гап дар бораи кор дар Висоцкӣ дар шаҳри Екатеринбург бод. Саломат бошед бародаро, бо диққат бошед ки лайк, комментария, поделиться фаромӯш накунед. Албатта шумо канали моро дастгирӣ кунед, мо ҳаракат мекунем ки чикор кунем наворҳои навбанав. Тоза ба тоза. Занҷабилш намедодем ки тез шавад. Оҳиста оҳиста. Хай паноҳи худо ҳаматон. Короче, подпискара класса фаромӯш накунед. Давай бародарон. Висоцкий ра.
با این پدپیشکاتو چی گفتنی؟ پدپیشکای ده آه گفتنیم که از سلامت باشم عباد باشم همیشه کشتگاهشون پریز. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. Классный каналчик, звонкий колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот